بازرسی دولتی автомобили аз ҳодисаҳои роҳнақлиётӣ бо оқибати марг хабар медиҳад. дар 2 ҳафтаи охир низ садамаҳои ҳалокатовар дар роҳҳои нақлиётгарди вилоят ба қайд гирифта шуда боиси ҷароҳати ҷисмонӣ бардоштан ё канда шудани риштаи умри инсонҳо шудааст. оиди 3 садамаи ҳалокатовар дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои Конибодом, Бобоҷон Ғафуров ва Деваштич аз гузориши навбатӣ маълумот гиред. дар заминаи қоидавайронкуниҳои дағал рух додани ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ такрор ба такрор таъкид шавад ҳам бозрасии давлатии автомобилӣ дар вилояти Суғд боз аз чунин ҳодисаҳои нороҳаткунанда хабар медиҳад. Санаи 6 январи соли ҷорӣ тахминан соати 17:30 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra Эргашев Соҳибҷон истиқоматкунандаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳангоми ҳаракат тавассути кӯчаи фахрии ҷамоати деҳоти Ҳайдар Усмонови ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар рӯ ба рӯи ҳавлии истиқоматии рақами 6 бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста пиёдагарди бо дучархаи маъюбӣ бо канори рости роҳ ҳаракат карда истодаро пахш намудааст. Оқибати ин садама ба ҳалокати дучархарон дар роҳ ба беморхона анҷомид. Санаи 8 январ бошад аз сабаби ноӯҳдабароии ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Мерседес-Бенз Турсуналии Каримови 28-сола истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Шарипови шаҳри Конибодом 2 велосипедрон ноболиғони 14-сола дучори садамаи ҳалокатовар шуданд. Ронанда ҳангоми ҳаракат тавассути шоҳрои Конибодом Хуҷанд дар ҳудуди деҳаи Ниёзбеги Конибодом аз уҳдаи идораи автомошина набаромада аз роҳ берун рафта ба дарахт бархӯрда чапа шудааст. дар натиҷаи шикастани дарахт ҳар ду велосипедрон ҷароҳати гуногуни ҷисмонӣ мебардоранд. Риштаи умри як нафари онҳо дар беморхона канда шуд. Ба ҳамин монанд санаи 11 январ дар натиҷаи суръатафзоӣ ва сабқати нодуруст ронандаи сабукрави Opel Zafira Нуруддин Баҳриддинзода истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Ғазантараки ноҳияи Деваштич ҳангоми ҳаракат бо роҳи нақлиётгарди Душанбе Хуҷанд-Чаноқ километри 254 аз ҳудаи идораи нақлиён набаромада ба автомошинаи тамғаи Opel Zafira таҳти идораи ронанда Аҳтам Раҳимов сокини ноҳияи Варзо бармехӯрад. Дар натиҷаи ин ҳодисаи роҳу нақлиётӣ ронанда Аҳтам Раҳимов ва мусофири сабукрави Opel-и якум донишҷӯ духтари 19-сола дар беморхона ба ҳалокат расиданд. Бозрасии давлатии автомобилӣ сабаби садамаҳоро дағалона вайрон кардани қоидаҳои ҳаракати роҳ тавсилот додааст.